додгоҳи вилояти Хатлон Маҳпура Ҳикмат ва сокини 39 солаи деҳаи Турдишейхи ноҳияи 5-ро барои қасдан куштани аъзои хонаводаи шавҳараш 18 сол аз озодӣ маҳрум кард. Додситон охири моҳи декабри соли гузашта ба Ҳикматова 25 соли ҳабс талаб карда буд. Тибқи гузоришҳо аз мақомоти интизомӣ, ин зан 4 дафъа талоши заҳролуд ва куштани хонаводаи шавҳарро кардааст ки дар натиҷа 2 узви хонавода ҷон дода, беш аз 38 нафари дигар заҳролуд шуданд. Дар бораи содир шудани ҷиноят та охири соли 2017 хабар дода шуд. Хабари зиндонӣ гаштани Маҳпура Ҳикматоваро ба Радиоозодӣ рӯзи 23 январ дар додгоҳи вилояти Хатлон тасдиқ карданд. Як масъули додгоҳ гуфт ки ин зан бар асоси 2 моддаи қонуни ҷиноии Тоҷикистон тайёрӣ ба ҷиноят ва одамкушӣ муттаҳам мешавад. Тибқи иттилои расмӣ ҳукми ӯ аввал моҳи январ содир шуда, баъди аризаи бозбинии ҳукмаш додгоҳи олии Тоҷикистон онро бетағйир гузоштааст. Насрулло Маҳмудзода, додситони вилояти Хатлон, рӯзи 23 январ гуфт Маҳпура Ҳикматова аъзои хонаводаи шавҳарро ба хотири соҳиби ҳавлии онҳо шудан талош кардааст ки бикушад ва дар дохили нонҳо пайваста дору илова намудааст. Шаҳрванд Ҳикматова аз соли 2014 дар 4 маврид ба мақсади соҳиби манзил шудан ва аз манзил маҳрум кардани аъзои дигари хонавода онҳоро заҳролуд кардааст. Дар додситонии вилояти Хатлон гуфтанд Маҳпура Ҳикматова дар хамир маводи кимиёвие ки барои нест кардани заҳри ҳашароти сабзавот пешбинӣ шудааст изофа мекард, вале хешовандони Ҳикматова тамоми иттиҳомро бепояву асос ва тӯҳмат номиданд. Мирзошоҳ Саидвалиев, падари Маҳпура Ҳикматова, гуфт ҳама чиз ба тӯҳмат пеш меравад, ҳоло кӯдакҳояш дар ҳар куҷо ҳастанд, бесаробон монданд. 2 фарзанди духтарам дар дасти мо аст, 2 фарзанди дигарашро ба хонаи ятимон бурданд. Маҳпура Ҳикмат ва сокини деҳаи пахтакори ҷамоати деҳоти Кабуд Сайфиддинов дар ноҳияи 5 ба деҳаи Турдишейхи ҷамоати озодагон ба Насриддин Ҳикматов издивоҷ карда соҳиби 4 фарзанд будааст. Мақомот мегӯянд шавҳари 46-солаи Маҳпура 4 соли пеш худкушӣ карда буд. Ин ҳодиса дар ҳолест ки чанд сол қабл дар ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон 2 келин хуштомани худро кушта, ҷасадашро сӯзондаву ба дарё партофта буданд.